салом алайкум ба ҳамаи хоҳарон, бародарон, подписчикони муҳтарам ва ба кулли мусулмонони тамоми рӯи дунё. Мо хостем дар ҳамаи канали худмон мақсад як хайрия пешниҳод кунем ба тамоми одамо кадоме ки жиланка дора. Мақсад и маҷбурӣ нестай, ай шумо ҳичи дар корам нестай. Мақсад фақат медурем дар ютуб канали мо номи канал Сорбон Плофай сурати худам мондагиай. Медурем подписатсия мекунен, дар видео лайк мемонен. Мақсад хайрияи мо чия? Хайрияи мо ки ами сари 1000 подписчик 1 кило ош ҷамъ мешава. Охирон рӯзи ами вай рӯзи Рамазон сар шидана, то охирон рӯза мақсад як рӯз мондан ба Рамазона мерем. Ҷош тайёраем ода, дег, коса, ҳама инамуча ма худам организоват мекунам. Я оши бамаза мекунам. Мақсад сағирахона мебарем. Айрӯи подписчикои дида мақсад чанqa подписчик бисёр ҷамъ шид, ҳамаха килои ош бисёр ҷамъ мешава. Мақсад мо шароите дорем дар ҳамҷа ки то 100 кило оша мақсад ҳамрӯз бикунем, тақсим кунем. Бидроем подписатсия кунен. Ҳамун рӯз прямой эфир мешава ай аввалаш то охирша, то сағирахона бурдана. Хай бинем кадоме мақсад да хайр шарик шиданиай шанса ҳеч кай даст нада. Боқӣ дар паноҳи худо барори кор ҳамада.